бародаро, хуш омадед ба канали Femji. Агар видео гузашта даётун бошад части яками Minecraft вирӯзда вапше махқул нашид. И видеоро омадам унестай датоқаги як видеои дига ай Minecraft запис кардам. Бо ягон гапи зиёдатӣ мерем дуруни Minecraft-та дидем ӯ якам частиш чӣ хел буд, бисёр чизо ёд гирифтем, хела бозӣ кардем, хела лаззат бурдем. Бовар кунед ма дар компютерам игравояй метунам бозиҳои вазмин кунам. GTA вово. Counter Strike дорум ки истива меганашку. Standoff дорум бозиҳои популярния. Бисёр бозиҳои вазмин дорум. Неки намефорам бозӣ кунам. Метунам камбеш, неки намефорам. Барои ки ту мисол на ай Standoff фикр мекунем ё ай Kestova фикр мекунем. Прицела гирифтаги чуд мени чиёр меша мести мегӯяка бизанам. Яхуд мезанад мембирӣ. Ҳамин ҳаракат мени ждат мекунӣ, ӯ одамо бозӣ мекунад, бо бозӣ аз сар мешавад, ту оружия мехарӣ, мерай мезананад мембирӣ. Просто так як то дараҷаи бозиҳо асаби инсона хеле мехӯранд, дигар рӯ намешавад рӯи ҳамон бидром. Лекин Minecraft фарқ дорад. Minecraft я оромишбахшай. Ту созандагӣ мекунӣ, месозӣ, мерай давом медиҳӣ. Ай халоқиятат истифода мебарӣ, ягон хонаи хушрӯ месозӣ, ягон чизи зур халқ мекунӣ. Ин намитарай. Ман 100% интихобам Minecraft-е. Гарчанде ки дигар бозиҳоро метавонам бозӣ карда ва дорумшон ҳатто. Записа сар метем. Запис тестай. Иҷо дафт мекунем. Мерем иҷа. Хона имо. Ва ҳам як гапи дига шид. Ӯ дафъа дар випуски як мо 44 минут видео запис кардем. Ай 44 минут 16 минут видео дар YouTube фаридем. Чӣ гап шид? Иқаги запис рафт. Я дар байн чӣ гапе шид? Сообщение мо чӣ кор шид? Мебинем экран запис нарафтай. Мо видеои худмон ҳастай, бозии запис кардагимон нестай. Дар номи хулоса хеле сарму вайрон шуда. Мектаи 16 минутара гуфтем ки як чӣ месозем мебартем. Дар инҷа менависем. Хоб, ёки ҳамин пешинаро бурем. Ин ҳамин шаҳри пешинамон давом медиҳем. Иҷа мо чӣ кор кардем? Инҷа як диван сохтем, ӯ иҷош омагӣ нестай. Як дар сохтем. Фаҳмидем? Ва чӯ компютери ман видеош безебай. Рафтем. Берем далчи. Мана уҷа як бор кушта будан. Хела даводав кардем ки хонаро доштем. Ана ҳозир як бор ки мурди зинда шидӣ, ай ҳамон ҷое ки хоб будӣ, ай ҳамон ҷо бедор мешавӣ. Ҳамон ҷое ки хоб будӣ, ҳамон ҷо бедор мешавӣ. Мо беақле кардем боз сандуқ дар як қисми сомона мемудем. Ана мерем ҳамаи ҳамон сохтусозу ҳамаи ҳамон корборно полни ай сар мекунем. Ана мерем ҷа 6 та блоки чӯбӣ гирифтем. И блокҳоро дар инҷа мефурем. Ё ҳамаша ин тариқ месозем. Ия дар инҷа мефурем. Ёдиш гирифта будем ку пешаи ҳама як сандуқ кардам дар кор. Як сандуқ мекунам, мемонам запас. Баъд чӯ мегирам. Чӯбҳоро дар инҷа мемонам. Ай чӯ якта тавар месозам. Баъд яктаи дигар хеле куноч. Барое ки ҳамаро сангӣ кунам. Дидеи иқа блоки сангӣ задем, боз нишон дод чӣ хел блоки сангӣ мезанӣ. И дароро сохтан кори осоне. Фақат дар инҷа медорем мезанӣ, дароро месозӣ, тамом. Мози 8 та дигаи тари блок дорум, леки ёро намерасимаш. Тавар мани. Моз бояд ҳама чизо оҳанӣ кунам. Гишнарам мемонам камбеш. Гишна мондагиам уже. Мо бояд ягон чӣ бигирам бихӯрам. Ягон говай гӯспанде дар қарибиём нест.
من نمیدونم استیل کانتین توی ما چی خیلی رفته استیم چی زپیس کرده استم نیست آموزشی های نیست پریکولنی های معلوم نیست وقتی من داز یه تا بلوکی سنگی در کره بلوکی سنگی های جای افتم میتونم از میرم بلوکی سنگی میگیرم اوپا خیلی جون ما زدم خانم بزنم این بلوکای سنگی را میگیریم من مقصدم اینه که همه چیز ما سنگی کنم در این بازی میتونه که شما کمر بکنین خیلی جو بعضی محل کمر میوبین کمر خیلی میگیرین علو میکنین ایسوسو علو خیلی گوشتو را میپزین میخرین با علو بسیار چیزو میسازین این بیاد دنیای کلون داره مایکرافت که تمی خمیزنی که همه شب بزگرم نکنی من در همین مایکرافت همجای جایبشی در نظرم که با بلوکو هر چی ساخته میتونی بعضی آدم باور میکنی هستن خیلی کودکای اونیه که با بلوک با دادوی مایکرافت کامپیوتر ساخته این کامپیوتری که من روزی مایکرافت بسورم یک کامپیوتر میتونه ساخته او پروگرامیستا و چیزایی که خیلی ساختن الگوریتم استفاده میبرن ایشو اوشو خیلی کارچینه یکی به هر وقت زور میکنم خیلی خانش نبزنه هستن دومی که میتونم تلفون کنم سی 5 تا جمع کنم بس باشه уже қариб бай ки шавам шидисте ман мақсадам ин буд ки ҳамаи чизо моҳадӣ кунам иҷои сохтани қин несте вале бо ҳамаша ёд мегирем ҳамаи блокҳоро ҷамъ мебарем блокҳои сангира дафша ҳамаш бесто ай иҷа қад чӯ мегирем чапе ёта чӯро мегирем иҷа мемонем якта бели оҳанӣ якта шамшерти оҳанӣ не ё санг када сари санг рафтест на стон наси бел шамшер тавар кноч зоғнул баъдаи че баъдаи шувои мо чӣ шуд мегӯяд то ҳамҷара хела кардем сандуқа дар ҷа мефурем барои ягон мавзӯи мабодо я мефурем чува мефурем ини блока мефурем иниша мефурем бигзор ки бестанар ҳамҷа яке ки мурдем зинда шудем ҳамҷа бо пайдо шудем ана ҳоли бояд мо ягон чи биёбем бихӯрем баро ки гишнара мондестем леки мо дар қарибиё ягон чи намебинем ки бихӯрам ай халтидам шаваем хеле чӣ накунем بریم آدم وارد خوریم و پکاب خیزیم با میبینیم اینی شیق قاق برداشتیم چه شیق برداره ولی یادتون میتونم قاق شیق برداشتیم شاوشتی سه درونی بوزی پولیم بریم خواب زدم کرچی ببینم کامل записи کیسه انا روز شید мебурум айқай зиндагӣ мешавам саҳари рӯз қайм райхонаро гум намекунем ин дафъа шаҳри сохтагим ҷои зурд омад нури афтоба бинем ина бишолора мефурам тамошо кунам ягон коваи гӯспандай нестем ҷо ҳамираи хона мозуку мекунам мемонам баъй ҳамаш маҷбурам худам бикушам ки баъй хунам пайдо шудам як ҷундор нест бо киши бихӯриши
оваби рӯшани оваби шейдери установка кардем зура мумкин ки шумо да савол пайдо шава ки чуа и қадар Майнкрафти мо дурунаш хушрӯя овакора би исусу ҳамаи сабабгорош як чия шейдер ман шейдер установка кардем шейдерам хеле ки маълума хушрӯ будай ана о шейдерам зура худам кайф мекунем бозиш мекунем то кам дараҷа реалистична я хуб дидумоне ки охи гӯшти хуб ҳаромай бо чӯши амр я диди сабр кем худо додакм ай тих меёфтам ай бо тих ҳамёра барам чун дар хунам нигоҳ бин кино дафша хуб мо худа чаха нестем карочи наҳам марх ёфтем ака беқа бихӯрем хумани кохи вай десер меша диди да ядам касал шидам мазза пазза гирехт диди мазза нест дига мо бояд мепухтем мехӯрдем ира анамо хунама чӣ хе меёбум намедунам ту бини Исус ма нестегум чӣ хунаи мо ку кӯбе чо кардам тухма шикастумаш ба тих торт пухта мешидам ба фикрам агар хато накунам яҷон догу нестида яҷон галкамо айни ҷо будем кима пима меёфта бошем ин опасния ки я намедонам короче метарсам чӣ гапай ҷа ман ака хунама гум кардама ба фикрам ман ҳамқадр ки бозӣ мекунам бо ито ман ёфтам ҳоли ман хеле бозигари про плеер мегӯям ку ҳоли мутари нестам ана пӯст гӯшт ки хе конкретно бозӣ кунем худам дар баъзе ҷош расонем қоида асосиша медонем ки чӣ хел бояд бозӣ кунӣ чӣ кор бояд бикунӣ маъне барои чи ане ки ай рӯи бисёр бозӣ кардаги бисёри баъд бозӣ кардаги нестам ҳастан баъзе ҷоҳоиш ки расм мекунем вале одам пастайни бозӣ менам ёрш мехташи вақти бекорӣ якягон ай кора задда мешай ай инстаграм тамошо кунӣ безор мешай фаҳмиём инҷа чӣ буд медавӣ гӯшт ёфтем хунамона чӣ хел биёбем короче лавлаи дайро мерам ман як қоида буд ку фақат мегуфтам ки гум шуди лавлаи дайро омадан бигир меёви хунака на шакар дар кор мешавад ба ин шакар месохтай бе побелшо менам на шакар ик шакар ай ҳамин сохта мешавад шакар ай ҳамин шакарай кира қамиш мегуфтам чума намедава бояд дасти холӣ мебудай то медавидай ана гӯштам ҷамъ кардем маводи ғизонокиш бисёр дорем ина мирғам ҳаст нисбат ба мирғ ғамхӯрӣ намекашем гӯштша гирифтем ай гӯспанд ҳамин гӯшти гӯспанда беҳад дӯст медорам
Neki هم جوی بوده کدام вечора варда спандоша ҳои дода ки бичарам ман яла кушта хӯрдистам ҷибя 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 ай богуспан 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 ҷибё ҷибя ҷибя дига несте гӯспанд ко бубинин нема ка вазъияти иқтисодим созе ҳозир фақат ки дар хунаам ёфта наметавонам ба фикрам бетавара бигирам аз он чи як бор одам вори мани қад захира кунам омад асос ки хунама биёрам раҳма намедунам кадомса буд хунаи ман хунама гумкам лекин он ҳашқот онуҷа будан дар он пеш хунаи ман буд албетта мегӯям бисма вале ну бо бефара меша агар бисёр давӣ бемиқа гӯшти гов бизанам ана ҳозир ман бояд ака ҷунам бланд шидан бигира худаш ба худаш ай охи гӯспанда мебинӣ чӣ хеле мекишиш ба филм ин хугоро мо дидем накиштем шумо яъдатон аста гуфтем иёра намекишем яке мо усу омаиста будем ба фикрам иҷоз бояд як ои дигар шава рай хунаи мо куҷода буд бо иҷо як ғорай кун куҷо дорем не ҷиста мегам набакиш неки мо тора намекишам меёфта бошум хунама ё не ови зайрораби пура шав шудеста фаҳмидем дар ҷустуҷӯи хона чӣ фикр дорем мерад айсар бисозам хунама ё ки ҳаморо биёбем ресохай ин шава хоб мерам ай пикар мехезам хунама месозам бистум як диван ташкил кунам барои худам اسم گوسپندا میمونم چورا میمونم یک دیوانچه برای خودم میکنم دیوانچه با اینو میشه وضعیت این میگیرم اما میگه سه تا دوری همه قمو کنده میگه که سه دونه دوری به توار بود برای اسکه باید چکنی که زیزون بیپون همش میاد دیوان سخنم دیوان بهتری میگیریم ای بلوک رو میمونیم یک دیوان ساختم در کل خوریم قنام روز شب ای کچش دو چی معلوم نیست
اینه ما بگیرم ایرا. خب باید ایرا بگیرم. ایرا بگیرم. یا bunu yapacağım. Кшиши. Uzun yapı. Ay اومد چیزی اوج اومد успеть نمیکنم موزه همه کار کردیم فکریم که به فایده میشه چه دیوان ساختی دیوان حالا همشون خدا ببین این دیوان واپس میکنم میگه سه تا در کار آخه اینو سه چه دارم هفته ای دارم چی میگه یوفی آخه اینه بلاک اینه پشم گوسپند اینه چی چیزی نزایی سوزی که این اینجا بانیم خیرات من که سحر روزای خیلی طوری کولی وقتی بان رو داریم وقت فیلم خونه خیلی دیگه نمیابم برای هم دیگه پاش نمیگردم چی کنم میکنم در جای او دیوانم میگیرم اینجا اینجا یک خونه نوی خدمه میسوزم یکی فقط یک کار کردم که دیگه گمش نکنیم یک غنده ببینم غنده لا میکشم پشمم میته چی میگم Опа. Капи. Тут было да, коронисто. Чому бих поставив. Ama seri kadın. میتونم که دلشی دوام بودم کارا برو زندگی ما دوستی او تلق مگون کنده یادم خندال ادیم ایدیم خندالمون چیز مگون کنده اینجا کافی تبتیم نه او را دیگه نمیوش کجا دا خونم دوزیم با پیشمو اینجا زن میفتیم یه جا همین لغلا بیده ایرو کجا که او بوشه او tam kısmetmişim. اینجا چه خیلی وقت بودم گیری بیده بیده میتونیم حالا خونه خودم رفته یه بیده بیده حالا نمیتونیم خیلی basın kaçıyor. Kaçıyor ne olur bu vlogu geçiyor. این kadar da yak ateşe bad بود من خش رو وقت سخته میشه نوی رو بکنم بس اینجا میرم یه بلاک رو میگیرم
ба ин блокҳо мевардорам, фақат ки хунамам хеле битунакӣ мекунам. Ҳамду душинамам душинам мегирам фундаментура ҳамаро хеле сангин мегирам. Ягон рӯз зимистона, ягон маргам мета, ягон чи хунам бихвадия. Тут ёши фундаментура. Барои мардум ки бурам ягон ҷо ковам. Барои майн кардан ини хеле барем. Фаҳмид тайсми ки рафтем. Ягон чи гуфтан иштем. Хуб парикада бурем. На, ёфтем. Я соус ёфтем. Досук дорум. Виравем. Яке хелеса инҷа мере ки камар меояд сераҳат. Дигар чӣ мехӯрад? Видео ним соат зиёд шуд, намедонам ки тамошо шуд. Ёфтам, камур. Ин ҳами ҳамон чизе ҳаст ки мегуфтум баи алов карда мешава ва бисёр кор карда. Диди? New recipe unlock. Check your recipe book. Омадест тайёрӣ дар номи Худо сохтай файз баракат аби. Беяда шавшда чӣ гапе қатори ки амайҷо? Шикаст. Дӯстам шикаст. Беба бомиён фар. Ики бигирам ҳамёша. Бемега насиба балои ҷун бурум анҷа. Яблоко мезанам. Надиди хубиш чи гуфтам папанки канем. Уже мо ҳамаш сабук ними бозира бигем рафтем. Ҷое ки майн мекунем уро меёфтем таи замин. Ана. Хунамонам як ҷои созда медозем. Як хеле ки ранги дафъо дига бо гумуш накунем. Унда мешад бикунем. Ана ҷоша яр ба тахта мегирамш. Чун назарам. Берос просто. Ina dena. Борун, барф. При любой погоде мешает на нем. Я это и песни. Дра хочу, но
бахша ҳама. Давай ещё созим. Бачаҳо, видео дурӯзи бачед. Хулас буд и буд видеои имрӯзамон. Дарси хунаро сохтан мегирем дар рубрикаи Minecraft. То конца мерем, то ҳамон ҷое ки тайзмин бирем, майн кунем, хушрӯ ҳамаро сад кунем. Видеоро давом мегирем. Лайк, комментария, гапу чап. Дар паноҳи Худо.